вақте ба телефон занг меояд, ҳеҷ гоҳ да гуфта ҷавоб надиҳед. салом ба ҳама ҳаводорони канали роҳнамо, боз бо шумо Мубориз Аҳадов. чӣ хеле дар видеои гузашта ваъда карда будам ки агар видео сазовори лайки зиёд ва комментарияи хуб гашт, ҳатман қисми дуюмашро ба навор мегирам. хушбахтона ҳамин тавр ҳам шуд. аз шумо миннатдорам барои дастгирӣ ва комментарияи хуб. ба диққати касоне ки бори аввал дар канали мо ҳастанд мегӯям, видеои гузаштаи мо дар бораи ҳуҷуми хакерҳо ба муҳоҷирон ва чӣ тавр худро ҳимоя кардан аз онҳо буд. силкаи навори гузаштаро дар поёни ҳамин видео мегузорам. аввал ба канали роҳнамо подписатсия кунед ва тамошои видеои гузаштаи моро ҳам фаромӯш накунед. медонед, ростӣ дидани лайкҳои зиёд ва комментарияи хуб маро водор сохт то қисми сеюми ин видеоро ҳам ба навор гирам. ба шарте ки қисми дуюм ҳам сазовори лайки зиёд ва комментарияи хуб гардад. ба гумонам қисми сеюмро худам ҳам хело интизорам. хайр, гапро дароз намекунем, видеоро оғоз мекунем. ҳамроҳӣ кунед. стоп, як чизро аз хотир баровардам ки шояд ба баъзеҳо дар кору, вале аксарият безор. ростӣ одамоне ки нав ба канали мо меоянд, ба онҳо албатта лозим меояд. касоне ки ба сарҳад рафтанианд, ин таксиҳои акаи Муҳиддинро тавсия медиҳем. шуморо худо хоҳад соғу саломат ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. инчунин шахсоне ки бор доранду мехоҳанд ба ватан равон кунанд, ин фороро тавсия медиҳем ки толи солҳост борҳои муҳоҷиронро ба ватан мебаранд ва қариб ки ҳама аз инҳо миннатдор ҳам ҳастанд. ҳама ин албатта ба фоидаи шумост, то азоб накашед. аммо камтарак ба фоидаи мо ҳам ҳаст. чӣ хеле ба мо маълум аст, фиребгарони интернетӣ яъне хакерҳо тӯли солҳост дар интернет ба фиреби мардум ва корхонаҳову компанияҳо машғуланд. аксарияти мардумро бо ҳар гуна зангҳои бардурӯғи телефонӣ ба доми худ меафтонанд. боз хотир расон менамоям ки ҳоло муҳоҷиронро ҳам ба нишон гирифтанд, чунки муҳоҷирон аз чунин зангҳо зиёдтар дар ҳаросанд ва зуд ба доми онҳо афтоданашон аз эҳтимол дур нест. аллакай ба қисме аз муҳоҷирон дарафтоданд. хушбахтона баъзеҳо зуд телефонро хомӯш карда зарар надиданд, вале мутаассифона қисми дигарашон ба доми инҳо афтода баъзе маблағҳоро ҳам аз даст доданд, ки инро худашон дар поёни видеои гузашта нависта буданд. хакерҳо ҳамеша ҳар гуна роҳҳои нав ба навро фикр карда мебароянд, ки ба зарари мо ба фоидаи онҳост. имрӯз роҳи дигари фиреби онҳоро ҳам мегӯям, ки ҳангоми дучор омадан эҳтиёт бошед. тасаввур кунед, телефонатон занг зад, мебардоред. аз он тараф овози ношиносе мепурсад: Вы меня слышите? дар ҷавоб ҳеҷ гоҳ да нагӯед. ин зангҳо аз тарафи мошенникҳои интернетӣ буда овозатонро запс мекунанд, яъне да гуфтани шуморо. ин запсро онҳо барои харидории баъзе ашёҳои шпионскӣ ва ё ягон муомилоти пулӣ аз номи шумо истифода мекунанд. баъзе компанияҳо ҳангоми шартнома тартиб додан, яъне сохтани договор тариқи интернет, аз муштарӣ талаб мекунад то розигиашро садоӣ диҳад, яъне да гӯяд, ки ин ба ҷои имзо, яъне я принимаю, я согласен. дар бисёр компанияҳо чунин тарзи розигиро қонунӣ истифода мекунанд, хусусан онлайн шопинг, барои интиқоли маблағ ё иваз кардани пароли баъзе сайтҳо. чӣ тавр худро эҳтиёт кунем? якум, кӯшиш кунед ба секретни номер ҷавоб надиҳед. шояд рақамҳои шуморо ҳамчун як номери фаъол дар ягон ҷои ғайриқонунӣ истифода баранд. ба худ мақсад гузоштед ки ба ин зангҳо ҷавоб медиҳед. муқобил нестем, аммо эҳтиёт бошед, хусусан гапро ба саволҳое оғоз кунанд ки ҷавобаш да бошад. Вы меня слышите? Вам удобно сейчас говорить? Вы хозяин жилплощади? ва ғайраҳо. дар ин ҳолат беҳтараш саволҳои муқобилӣ диҳед. кто вы и почему вы мне звоните? яъне шумо кӣ ҳастед ва чаро ба ман занг мезанед? сеюм, ҳеҷ гоҳ ягон маълумоти шахсии худро ба одамони ношинос надиҳед.
бигзор худро одами бузург, коргари бонк ё ягон компанияи машҳур ҳам муаррифӣ кунанд. ба канал подписатсия кунед ва классро ҳам фаромӯш накунед. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда худо нигаҳбон.